Навбасии барномаи иттилоотии Навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, сурдатарҷумон Қурбоналӣ Сатторов. Имрӯз Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иртибот ба амали мудҳиши террористӣ, ки дар минтақаи Ҷамму ва Кашмир рух додааст, ба президент ва сарвазири Ҷумҳурии Ҳиндустон муҳтарам Драумад Мурму ва муҳтарам Нарендра Моди барқияи изҳори тасаллӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст. Хабари фоҷиабори ба ҳалокат расидан ва захмӣ шудани шумораи зиёди одамони дар натиҷаи ҳамлаи террористӣ дар минтақаи Ҷамму ва Кашмир боиси андӯҳи беандоза ва нигаронии амиқи мо гардид. Мо ин амалкарди золимонаи нерӯҳои ҷиноятпешаро қотеона маҳкум карда, омодагии ҷониби Тоҷикистонро ҷиҳати тақвияти муборизаи беамонӣ сарҷамъона алайҳи ҳама гуна зуҳуроти терроризму ифротгароӣ боз ҳам таъкид менамоем. Ҳамдардиву тасаллияти самимии ин ҷонибро ба шумо, пайвандону наздикони қурбониёни ин амали террористӣ ва тамоми мардуми ҳиндустони дӯст изҳор менамоям. Ба ҳамаи маҷрӯҳшудагон шифои комил мехоҳам. Имрӯз таҳти раёсати раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Файзалӣ Идизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи якуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор гардид. Дар иҷлосия лоиҳаи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба Кодекси мадании Ҷумҳурии Тоҷикистон, лоиҳаи қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, лоиҳаи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифта, аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. Масъалаҳои рӯзномаро ба вакилони Маҷлиси намояндагон масъулони соҳавӣ муаррифӣ намуданд. Дар партави сиёсати башардӯстонаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз номи сокинони вилояти Суғд ба мардуми аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияи Рашт ва Тоҷикобод кӯмак расонида шуд. Ин кӯмаки ҳаҷми умумии он 210 тоннаро ташкил медиҳад аз маводи гуногуни хӯрока, сару либос, лавозимоти зарурии рӯзгор ва маҳсулоти сохтмонӣ иборат буда, бо 22 мошини калони боркаш ба минтақаҳои осебдида расид. Шарҳи бештар дар гузориши хабарнигорони мо. Ба оилаҳои зарардидаи ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод дар партави сиёсати башардӯстонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз номи сокинони вилояти Суғд корвони мошинҳои пурбор, маводи хӯрока, сару либос, масолеҳи сохтмонӣ расонида шуд. Ёдовар мешавем, ки пас аз рух додани офати табиӣ бо супориши Пешвои миллат чораҳои фаврӣ ҷиҳати расондани ёрӣ ба зарардидагон роҳандозӣ гардида, тамоми ниҳодҳои дахлдор ба минтақаи зарардида сафарбар гардиданд. Аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ барои оилаҳои хонаҳошон дар натиҷаи заминларза вайроншуда масолеҳи сохтмонӣ аз қабили семент, арматур, чӯбу тахта, инчунин маводҳои озуқаворӣ асосан аз молҳои ниёзи аввал орд, биринҷ, равған, шакар расонида шудааст. Аҳолии зарардида бо хайма ва хӯроки гарм таъмин мебошанд. Бартарафсозии рафъи оқибатҳои офати табиӣ дар ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод ва расондани кӯмакҳои зарурӣ ба аҳолии осебдида таҳти назорати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, бо ҷудо шудани қитъаҳои замин сохтмони манзили истиқоматӣ оғоз гардид. Масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар мулоқот бо аҳолии зарардидаи ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод расондани кӯмак ба оилаҳои зарардидаро дар партави дастур ва супоришҳои башардӯстонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ намуданд. Дар аксар қисму низомҳои воҳидҳои артиши миллӣ чорабиниҳои бошукӯҳи савгандёдкунии наваскарони даъвати баҳории соли 2025 оғоз гардиданд. Дар яке аз қисмҳои ҳарбии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, воқеъ дар шаҳри Турсунзода, сарбозони навдаъватшуда бо эҳсоси волои ватандӯстона ва садоқату самимияти хос ба халқу ватан савганд ёд карда, қавл доданд, ки ин рисолати бузург ва вазифаи ҷавонмардиро софдилонаву суботкорона иҷро менамоянд ва ба савганди ёд намудаи худ ҷовидона содиқ мемонанд. Наваскарони қисми низомии 54-53 қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, воқеъ дар шаҳри Турсунзода, давоми беш аз як моҳи хизмати аскарӣ, меъёрҳои оинномавӣ ва дигар ӯҳдадориҳои ҳарбиро аз худ карда, барои ёд намудани савганди ҳарбӣ омода шудаанд. Ман Наваскар Алиев Файздин, устоди Донишгоҳи давлатии Хоруғ, роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангарди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон кору фаъолият доштам. Бо хоҳиши худам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудам. Хизмат ба ватан қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавонмарди бонангу баномус ба ҳисоб рафта, ҳар яке моро водор месозад, ки ин қарзи шаҳрвандии худро дар назди ватан модар адо намоем. Ман старшина Сафаров Ҳасан Фирдавсович. Тақрибан 1 солу 7 моҳ мешавад, ки мо дар ҳамин қисми ҳарбии 6592 қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат менамоям. Ман хеле шодам, ки дар қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон саф кашида, ба ватани худ ва пешвои худ ва падару модари худ содиқам ва содиқона хизмат менамоям. Ҳар аскар дар назди масъулин, афсарони қисми ҳарбӣ ва падару модарон савганд ёд намуда, қавл доданд, ки сарбози содиқу бошарафи ватан боқӣ монда, на танҳо давоми хизмат, балки тамоми умр баҳри таъмину суботи амнияти мамлакат хизмат мекунад. Ман Ҳамидова Гулрухсор, ай ноҳияи Вахш мебошам. Худаш ба хоҳиши худаш омадагиай. Ин ҳами хизмати модарватана ба сари баланд буд карда ва пеши ман баргарда. Дар идомаи маросими тантанавӣ ҳайати роҳбарикунанда, намояндагони бахшу соҳаҳои гуногуни ҷомеа ва волидону наздикони сарбозон фарзандони далеру шуҷои ватанро ба муносибати қабули савганди ҳарбӣ самимона табрик гуфта, таъкид доштанд, ки маҳз бо шарофати садоқату ҷасорати касбӣ, фидокориву ҷоннисорӣ ва хизматҳои шабонарӯзии хизматчиёни ҳарбӣ дар сарзамини мо сулҳу субот пойдор ва зиндагии осоишта идома дорад. Маросими савгандёдкунии аскаронро аҳли фарҳангу ҳунар бо суруду оҳангҳои дилнишин хотирмон гардониданд. Бо мақсади сазовор ҷашн гирифтани 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор корҳои ободониву созандагӣ хуб ба роҳ монда шудааст. То фаро расидани ин ҷашни бузург 1809 иншоот дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ, фарҳангиву варзишӣ, обтаъминкуниву барқ сохта ба истифода дода мешавад. Ҳамкасбони мо дар ҳамин хусус шарҳи бештар доранд. Ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Ҳисор ва ҷамоатҳои деҳоти он 1809 адад иншоотҳои таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шудааст, ки аз он 78 адад иншоот ба соҳаи маориф, 50 адад иншооти сохтмони марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ, 21 адад ба соҳаи варзиш, 663 адад иншоот ба соҳаи савдою хизматрасонӣ, 21 адад иншоот ба соҳаи фарҳанг, 207 адад иншоот бо таъминоти барқро дар бар мегирад. Ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат дар самти бунёду навсозии муассисаҳои томактабӣ аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Олимов Исломиддин дар деҳаи Ҳаёти Нави шаҳри Ҳисор кӯдакистони замонавӣ барои 200 нафар кӯдакон бунёд гардида, дар арафаи ҷашни истиқлолияти давлатӣ ба истифода дода мешавад. Бинои кӯдакистон дорои утоқҳои хоб, толори фарҳангиву варзишӣ, ошхонаву дигар ҳуҷраҳои хизматрасонӣ мебошад, ки ба талаботҳои замони муосир мутобиқ гардонида шудааст. Дар деҳаи Ганҷрези ҷамоати Шарораи шаҳри Ҳисор бунёди мактаби замонавии дуошиёна муташаккилона идома дорад, ки баъди анҷоми сохтумон хонандагони ин рӯсто дар ин макони илму адаб таҳсил хоҳанд намуд. Илова бар ин, сохтумони биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, марказҳои савдо, сартарошхона, корхонаҳои хурди саноатӣ, кошонаҳои ҳусн ва дигар марказҳои хизматрасонӣ бо маром идома дорад. Ҷиҳати қонеъ гардонидани талаботи аҳолӣ бо манзилҳои истиқоматӣ аз тарафи соҳибкорон имрӯзҳо биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ сохта ба истифода дода мешавад. Аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди қобилсохтумон дар маркази шаҳр як бинои 16-ошёна бунёд гардида истодааст. Бинои мазкур дорои 84 хонаи истиқоматӣ буда, ба талаботҳои замони имрӯза мутобиқ гардонида мешавад. Айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар ошёнаи панҷум идома доранд. Тамоми масолаи сохтмонӣ, ки барои сохтани ин бино истифода мешавад, аз тамоми санҷишҳои давлатӣ гузаштаанд ва тамоми масолаи сохтмоние, ки мо истифода мебарем, сифати баланду аъло доранд. Мардуми заҳматқарини шаҳри Ҳисор сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти олии ҳукумату давлатро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда, имрӯзҳо пайи корҳои ободониву созандагӣ камари ҳиммат бастанд, то ки 35-солагии истиқлолияти давлатиро бо дастовардҳои бузурги арзишманд истиқбол намоянд. Дар шаҳри Левакан тадбирҳои ободонию созандагӣ рӯз то рӯз вусъат мегиранд. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ якҷо бо соҳибкорони ҳимматбаланд барои фароҳам овардани шароити муносиб ба сокинон ба кӯчаву хиёбонҳо баромада, маҳаллаҳои шаҳрро боз ҳам ободу зебо мегардонанд. Дар ҳамин замина як ташаббуси неку дар роҳҳои маҳаллии шаҳр сомон дода шуд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. Асфалтпӯш гаштани роҳҳои вайрону валангори деҳаи Баҳодурони ҷамоати деҳоти Гулистон аз аввалин корҳои созандагиву бунёдкорие нест, ки саховатманду ободгаро будани мардуми ин маҳалро бозгӯ кунад. Зеро маҳз дар доираи иқдомҳои созанда ва бо саҳми сокинону соҳибкорони ба ору номуси ин диёр ҳамасола даҳҳо километр роҳҳои ҳудуди шаҳр мунфаршу мушкили рафтуомади воситаҳои нақлиёт осон гардонида мешавад. Роҳи деҳаи Баҳодуронро аз ҳисоби даромади хоҷагиҳои деҳқони худ асфалтпӯш намуда истоданд, ки ин марҳилаи дуюми асфалтпӯшкунии ин оила мебошад. Оилаи Шафиюфо ҳар сола тасмим гирифта истоданд, ки дар ободию хӯрамгардонии ҷамоати деҳоти Гулистон, шаҳри Левакан саҳми арзандаи худро гузоранд. Ба гуфтаи сокинон, корҳои тахту ҳамворкунӣ ва асфалтпӯш намудани роҳҳо аз кӯчаи якум оғоз гардид. Ҳамин аст, ки бо тартиб ҳама кӯчаҳо яке пайи дигаре бо саҳмгузории оилаи Шафиюфҳо ва ҷидду ҷаҳди сокинони хайрхоҳи маҳалла мунфарш гашта истодааст. Дар ҳамин росто роҳҳои дигари ҳудуди маҳалла низ тариқи ҳашар ва саҳми сокинону ҷалби техникаю қувваи корӣ муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳр дар назар аст, ки мунфаршу ҳамвор карда шавад. Чун барои таъмини бехатари ҳаракати нақлиёт ва хубтару беҳтар гардонидани роҳҳои ҳудуди шаҳр масъулини роҳу нақлиёт нақшаҳои созандаеро рӯи кор гирифтаанд. Пила ашёи хоми саноатӣ буда, ҷиҳати рушди соҳаи кирмакпарварӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ барномаҳои давлатӣ тарҳрезӣ шуданд. Инак барои пиллапарварон маъракаи парвариши тухми кирмак фаро расид. Дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон кирмакпарварон ва кишоварзон ба мавсим шурӯъ намуданд. Гузориш аз ноҳияи Восеъ. Иқлими мусоиди Тоҷикистон имконият фароҳам овардааст, ки соҳаи кирмакпарварӣ ба роҳ монда шавад ва маҳсулоти истеҳсолшударо кишоварзон ба бозори дохилӣ ва ҷаҳонӣ бароранд. Тибқи таҳлилу хулосаи коршиносон, кирмакпарварӣ яке аз соҳаҳои сердаромаду афзалиятноки иқтисодӣ ба ҳисоб рафта, ҷиҳати бо ашёи хом таъмин намудани корхонаҳои саноатии мамлакат, рушди саноати сабук, истеҳсоли матоъҳои аз ҷиҳати экологӣ ба саломатӣ безарар ва таъмини ҳазорон нафар бо ҷойи кор нақши муассир дорад. Ин аст, ки ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб кирмакпарварӣ рушд намуда, хоҷагидорон парвариш ва нигаҳубини онро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мемонанд. Кирмакпарварони ноҳияи Восеъ дар баробари кишту парвариши сабзавоту дигар намуди зироатҳои кишоварзӣ ҳамзамон ба кирмакпарварӣ низ пайвастаанд. Дар мавсими имсола ба хоҷагиҳои ноҳия, ки таҷрибаи зиёди кирмакпарварӣ доранд, аллакай қуттиҳои кирмак тақсим карда шуда, парваришу нигаҳубини он шурӯъ гардид. Соли гузашта ҳам соли хуб буд. Мо нақшаҳоро ба зиёд иҷро кардем. Ин нақс тарбият мекунанд, нигаҳубин мекунанд. Чойлобҳо ҳама тайёр. Мо пешакӣ бо ҷамоатҳо маслиҳатҳомонро мекунем, онҳо дамошон меёванд, ҳамаро ҷобаҷо мекунанд. Тақсимот ҳамин як рӯз, 2 рӯза то 3 рӯза тақсим мекунем. Маврид ба зикр аст, ки парваришу нигаҳубини дурусти кирмак дар хоҷагиҳои мамлакат ба баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ, таъмини рушди соҳаи саноат ва дастрасӣ ба ашёи хоми аълосифат заминаи мустаҳкам мегузорад. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Восеъ барои барномаи Навид. Дурнамои истифодаи технологияи ҳастаӣ ва мушкилоти бехатарии радиатсионӣ дар кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳамоиши байналмилалии илмию амалие буд, ки дар маркази минтақавии бехатарӣ, амният ва кафолати химиявӣ, биологӣ, радиатсионӣ ва ядроии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон олимону коршиносони ватаниву хориҷиро ба ҳам овард. Ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. Дар маркази минтақавии бехатарӣ, амният ва кафолати химиявӣ, биологӣ, радиатсионӣ ва ядроии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон конфронси байналмилалии илмии амалӣ дар мавзӯи дурнамои истифодаи технологияи ҳастаӣ ва мушкилоти бехатарии радиатсионӣ дар кишварҳои Осиёи Марказӣ баргузор гардид. Дар конфронс олимон, мутахассисон ва собиқадорони соҳа аз кишварҳои Русия, Беларусия, Муғулистон, Қазоқистон, Тоҷикистон ва Узбекистону Қирғизистон ширкат доштанд. Дар конфронс масоили экологии технологияҳои ҳастаӣ, барқарорсозии объектҳои мероси ҳастаӣ ва рушди энергетикаи атомиро баррасӣ намуданд. Дар Тоҷикистон аслан барои амалӣ гаштани ин барнома соли 2014 консепсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба солимгардонии партовгоҳҳои саноати мероси уранӣ барои солҳои 2014-24 қабул шуда буд ва дар асоси ин консепсия барномаи давлатӣ барои солҳои 2016-24 қабул шуда буд, ки корҳое ки дар марҳилаи аввал ба анҷом расонда шуданд, маҳз дар доираи ҳамин барнома ба анҷом расонда шуданд ва барои солҳои 2025-2030 аллакай барномаи амалишавии нав қабул гардид ва дар ин барномаи амалишавӣ аллакай нақша, дигар чорабиниҳое ки боз ҳам зиёдтар барои гузарондани корҳои солимгардонӣ ва дақиқтар нишон дода шудааст, дар он ҷо қайд гардиданд. Олимони тоҷик дар баробари мутахассисони соҳа бобати мавқеи Тоҷикистон дар сатҳи амнияти бехатарӣ ва таваҷҷӯҳи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бобати аз миён бурдани хатти радиатсионӣ дар қаламрави кишвар маъруза намуда изҳор доштанд, ки Тоҷикистон дар баробари кишварҳои абарқудрати ҷаҳон, ки имрӯз бобати хатти радиатсионӣ ва ядроӣ коргузорӣ мекунанд, саъй дорад то бо ҳамкории шарикони рушд ва мутахассисони соҳа дар таҳқиқ ва коргузории технологияи ҳастаӣ ва бехатарии радиатсионӣ саҳм дошта бошад. Бояд изҳор дошт, ки конфронс бо сарпарастии Иттиҳоди байналмилалии собиқадорони энергетика ва саноати ҳастаӣ ва Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ташкил карда шуда, баҳри баррасии масоили муҳими соҳа дар ҳамоҳангии мутахассисони ҷаҳони муосир роҳандозӣ шудааст. Майдони умумии гармхонаҳои шаҳри Турсунзода қариб 70 гектарро ташкил медиҳад. Айни замон ин гармхонаҳо пурра дар гардиш буда, деҳқонон бозорҳои шаҳри Душанбе ва навоҳии тобеи марказро бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ таъмин менамоянд. Дар баробари гармхонаҳо дар ин давра кишоварзони шаҳри Турсунзода боз 427 гектар кишти зери плёнка гузарониданд. Хоҷагидорон дар мавсими ҷорӣ дар 185 гектар бодиринг, 199 гектар помидор ва дар 43 гектари дигар намуди сабзавот кишт намуда, ҳоло ба ҷамъоварию содироти маҳсулоти барвақтӣ машғул мебошанд. Ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони мо Бахтиёр Қодирзода ва Манижа Ёдгорова. Кишоварзони шаҳри Турсунзода имрӯзҳо ба ҷамъоварии ҳосили фаровони маҳсулоти сабзавотӣ аз гармхонаҳо машғул мебошанд. Дар ин раванд масъулини хоҷагии деҳқонии Абдуваҳҳоб 2006 низ бо мақсади самаранок истифода бурдани заминҳои корами худ дар масоҳати 1,5 гектар гармхона бунёд намуданд, ки имрӯзҳо ҷиҳати таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ҷамъоварии ҳосили помидор ва бодиринг идома дорад. Хоҷагидорон кӯшиш намуда истоданд, ки ҳар ваҷаб замини дар ихтиёр доштаи худро самаранок истифода намоянд ва ҳосили баланд ба даст оранд, то дар таъмини бозори истеъмолии дохилӣ, инчунин афзоиши иқтидори содиротии кишвар саҳми босазои худро гузошта бошанд. Бояд тазаккур дод, ки имрӯзҳо дар хоҷагии Абдуваҳҳоб 2006 барои саривақт ҷамъоварии ҳосили помидор, бодиринг ва дигар зироатҳо бонувони хонашин ба кор ҷалб карда шудаанд. Бунёд ва ташкил намудани гармхонаҳо яке аз усулҳои хуб ва сердаромад барои ҳар як деҳқон маҳсуб меёбад, зеро дар гармхона дар мавсими маҳсулотҳо омода мешаванд, ки дар он айём на ҳама имкони истеҳсоли онро доранд. Дар баробари парвариши ниҳоли помидор дар гармхона парвариши ниҳолҳои гуногун, ки тухмашон аз кишварҳои Голландия ва Испания ворид карда шудааст, бо суръат ҷараён дорад. Мақсади асосии кишоварзони хоҷагии Абдуваҳҳоб 2006 ин нигоҳ доштан ва устувор намудани амнияти озуқавории кишвар аст. Дар маркази маъмурии вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд, фестивал намоишгоҳи дуюми байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Мақсад аз баргузории фестивал тақвияти фаъолият ва густариши ҳамкорӣ бо муассисаҳои таҳсилоти олии хориҷӣ ва ба таҳсил фаро гирифтани ҷавонони тоҷик дар донишгоҳҳои кишварҳои пешрафта арзёбӣ шуд. Дар қасри варзиши шаҳри Хуҷанд ифтитоҳи расмии фестивал намоишгоҳи дуюми байналмилалии донишгоҳҳои кишварҳои хориҷӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. Дар ифтитоҳи фестивал намоишгоҳ меҳмонон ширкат варзида аз робитаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бо кишварҳои ҷаҳон дар соҳаи маориф ёдовар шуданд. Қайд гардид, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми се даҳсола барои рушди минбаъдаи ҳаёти ҷомеа, бахусус маорифи миллӣ, шароити мусоид фароҳам овардааст. Намояндагони бахшҳои илму маорифи кишварҳои гуногун имкон пайдо карданд, ки дастовардҳои соҳаи маориф ва муассисаҳои худро муаррифӣ намоянд ва шарикони нав пайдо кунанд. Предлагаем для поступления различного плана направления, как гуманитарное, инженерное, горное дело, лечебное дело. У нас обучаются ребята также из Таджикистана. У нас, скажем, дружная такая семья. Вот. И хотели бы, чтобы эта семья как можно больше пополнялась, получала достойное образование и возвращалась в Таджикистан и применяла свои знания, полученные навыки здесь уже у себя в стране и трудилась во благо Таджикистана. Таъкид гардид, ки ҳадаф ва вазифаи низоми маорифи ҳар як давлат пеш аз ҳама омода намудани мутахассисони баландихтисос барои соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ, давлат ва миллат мебошад. Баргузории фестивал намоишгоҳи дуюми байналмилалии донишгоҳҳои хориҷӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар рушди соҳаи маорифи ҷаҳонӣ, таҳкими ҳамкориҳои илмию таълимӣ байни кишварҳои иштирокчӣ саҳми арзанда гузошта, барои тавсеаи доираи ҳамкориҳои илмию таълимӣ ва татбиқи лоиҳаҳои байналмилалии инноватсионии таълимӣ такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. Фестивал намоишгоҳ бо иштироки 180 нафар намояндагони 82 донишгоҳу муассисаҳои илмии 13 кишвар, аз ҷумла Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Кипр, Аморати Муттаҳидаи Араб, Туркия, Малайзия, Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Беларус, Қирғизистон ва Қазоқистон оғоз ёфт. Дар рӯзи аввали чорабинӣ донишҷӯёни зиёд ширкат варзиданд. Даври ниҳоии Олимпиадаи ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ҷамъбаст шуд. Ин чорабинӣ дар коллеҷи политехникии Донишгоҳи давлатии Данғара бо иштироки 322 нафар донишҷӯ аз 85 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбии ҷумҳурӣ сурат гирифт. Гузориши ҳамкорамон Салоҳиддин Неъматов дар ин хусус. Дар коллеҷи политехникии Донишгоҳи давлатии Данғара даври ниҳоии Олимпиадаи ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ баргузор гардид, ки дар он раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, сардори Раёсати маориф, фарҳанг ва иттилооти дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара, роҳбарон ва омӯзгорону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии касбии ҷумҳурӣ иштирок намуданд. Масъулин роҷеъ ба ҳадафҳои озмун, таваҷҷӯҳ ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва аҳамияти касбомӯзӣ дар шароити муосир ибрози назар намуда, зикр карданд, ки дар ҷаҳони муосир донистани забонҳои хориҷӣ ва доштани касби муосир на танҳо воситаи муошират, балки як ҷузъи асосии муваффақият, соҳиб шудан ба зиндагии шоиста ва рушди шахсияти ҷавонон мусоидат мекунад. Ҳамчунин масъулин тартиб ва шартҳои гузарондани олимпиадаро шарҳ дода, таъмини шаффофиятро ба иштирокчиён кафолат доданд. Олимпиадаи ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ, ки аз фанҳои таълимии забон ва адабиёти тоҷик, забони русӣ, забони англисӣ ва таърихи халқи тоҷик баргузор гардид, дар он донишҷӯён аз 85 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбии ҷумҳурӣ фаъолона иштирок намуданд. Тавре иттилоъ дода шуд, даври якуми олимпиада моҳи март дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбии шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо иштироки беш аз 5500 донишҷӯ баргузор шуда, ба даври ниҳоӣ 322 нафар ғолибони ҷои якум роҳ ёфтанд. Мавриди зикр аст, ки ҷиҳати пешбурди сиёсат дар самти таҳсилоти касбӣ бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 сентябри соли 2023 Кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис ёфта, имрӯз дар назди он 65 муассисаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ ва 88 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ фаъолият мекунанд. Олимпиадаи ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ дар коллеҷи политехникии Донишгоҳи давлатии Данғара 2 рӯз идома ёфта, тибқи натиҷагирӣ коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои аввал, коллеҷи тиббии шаҳри Бохтар сазовори ҷои дуюм, коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи шаҳри Душанбе сазовори ҷои сеюм ва коллеҷи техникии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе сазовори ҷои чорум гардида, бо ҷом, диплом ва медалу тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмудҷони Зиёвиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. Давлатдории тоҷикон дар тӯли таърих ҳамеша бар пояи инсондӯстӣ, адолат ва арҷгузорӣ ба ҳуқуқи инсон асос ёфтааст. Куруши Кабир ҳамчун шахсияти таърихӣ дар ташаккули анъанаҳои идораи давлатӣ ва муносибати одилона бо шаҳрвандон нақши барҷаста дошт. Дар паёми навбатии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ масъалаи дар сатҳи ЮНЕСКО таҷлил намудани солгарди қабули эъломияи ҳуқуқи башари Куруши Кабир яке аз нуктаҳои меҳварӣ ба ҳисоб мерафт. Маҳфили навбатӣ дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон ба шахсият ва давлатдории Куруши Кабир бахшида шуда буд. Бо ташаббуси Маркази тоҷикшиносии Китобхонаи миллӣ зери унвони Куруши Кабир Зулқарнайн маҳфили адабӣ баргузор шуд. Намояндаи Китобхонаи миллӣ зимни суханронӣ доир ба шахсияти Куруши Кабир ва корномаҳои ӯ суханронӣ намуд. Ҳамзамон зимни баромади иштирокчиён зикр шуд, ки Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша ба мероси ниёгон ва шахсиятҳои таърихии миллати тоҷик арҷ гузошта, бо мақсади муаррифии тамаддуни безавол ва чеҳраҳои мондагор корҳои шоиста анҷом медиҳанд. Дар идомаи чунин иқдомҳои миллатмеҳварӣ Президенти маҳбуби кишвар дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси Олии мамлакат ниҳодҳои дахлдорро вобаста ба таҷлили 2550-солагии эъломияи ҳуқуқи башари Куруши Кабир омода ва пешниҳод намудани маводи зарурӣ ба ЮНЕСКО вазифадор намуданд. Шахсияти Куруш шахсияте ҳаст, ки дар замони муосир, ки бархурди тамаддунҳо аст ё гуфтугӯ муколамаи тамаддунҳо аст ё таҳоҷумҳои фарҳангӣ ва иттилоотӣ рӯи миллатҳо сурат мегирад, барои мо хуб беҳтарин намуна аст, ки мо метавонем бо шинохти ин шахсият, бо муаррифии ин шахсият ба ҷомеаи ҷаҳонӣ, яъне ҷойгоҳи сиёсӣ, фарҳангӣ, иҷтимоӣ ва умуман геополитикии Тоҷикистони соҳибистиқлол дар арсаи байналмилалӣ мустаҳкам созем. Бояд гуфт, ки Маркази тоҷикшиносии Китобхонаи миллӣ бо мақсади баланд бардоштани ҳисси ватандӯстию хешаншиносӣ ва рушди фарҳанги миллӣ як қатор маҳфилҳоро дар мавзӯъҳои забони миллат, ҳастии миллат, тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ва марҳилаҳои худшиносии тоҷикон, нақши сиккаҳо дар шинохти давлати Сомониён, ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва васоити электронии ахбор дар шароити ҷаҳонишавӣ, Шоҳномаи Ҳаким Фирдавсӣ ва таҳкими андешаи миллӣ ва чакан мероси шигарфи фарҳанг баргузор намудааст. Дар идома иштирокчиён атрофи мавзӯи Куруши Кабир, Зулқарнайн, Курушномаи Ксенофонт суханронӣ намуданд. Ҳамчунин дар ин маҳфил сурудҳо аз ҷониби ҳунармандон дар васфи ватан Тоҷикистон пешниҳод шуд. Ҳар миллату халқият дорои либосҳои миллӣ буда, ба фарҳанги волои ниёгони хеш арҷ мегузорад. Либоспӯшии тоҷикон, ки таърихи қадимӣ дошта, ҷузъи таркибии фарҳанги миллӣ маҳсуб мешавад, бозгӯ аз завқи зебоипарастии мардуми покнажоди тоҷик аст. Бо мақсади риояи тарзи дурусти либоспӯшӣ ва тарғиби либосҳои миллӣ дар ноҳияи Шаҳри Нав таҳти унвони «Тоҷикона мепӯшем» ҳамоиш баргузор гардид. Дар муассисаи давлатии беморхонаи марказии ноҳияи Шаҳри Нав ҳамоиш таҳти унвони «Тоҷикона мепӯшем» баргузор гардид, ки дар он ҷавондухтарони ин муассиса бо як ҳисси баланди тоҷикона либосҳои миллиро таблиғу ташвиқ намуданд. Зимни баргузории ҳамоиш зикр гардид, ки либоси миллии тоҷикӣ ифодагари назокату малоҳати зани тоҷик буда, дар ақсои олам маҳз бо атласу адрас ва чакан симои занҳои тоҷик мондагор мебошад. Тазаккур дода шуд, ки либоси миллӣ яке аз рукнҳои фарҳанги миллат ба шумор рафта, ёдгоре аз гузаштагон аст. Либоси миллӣ яке аз навъҳои асосии фарҳанги миллати тоҷик ба ҳисоб меравад ва метавон зикр намуд, ки мардуми тоҷик маҳз тавассути ан ҳамин фарҳанги миллати хеш буд, ки сараввал соҳиб давлат ва баъдан соҳиб истиқлолу соҳиб ваҳдат гардид. Ба кулли ҷавонони саодатманд чунин тавсия медиҳам, ки бояд либосҳои миллии худро аз бар намуда дар тамоми гӯшаву канори дунё онро муаррифӣ намоянд. Лозим ба таъкид аст, ки ба хотири ҳифз ва нигоҳдошти фарҳанги аҷдодӣ ва тарғиби либоси миллӣ дар боғҳои фарҳангӣ, фароғатӣ ва корхонаву ташкилотҳои ноҳияи Шаҳри Нав бо иштироки занону духтарони ташкилоту муассисаҳои давлатӣ иқдоми «Тоҷикона мепӯшем» ҷараён дорад. Ин анъана дар беморхонаи марказии ноҳияи Шаҳри Нав бо мақсади арҷгузорӣ ба анъанаҳои миллӣ дар рӯҳияи эҳсоси ватандӯстиву худшиносии миллӣ, тарбия намудани ҷавондухтарон, инчунин баланд бардоштани ҳисси зебоипарастии занону духтарон ва тарғиби либосҳои миллӣ, дурӣ аз фарҳанги бегона бобати муаррифии либоси атлас, адрас, чакан, алоча ва дигар либосҳои миллӣ баргузор шуд. Наврӯзи некпай дар сарзамини аҷдодии мо тантана дорад. Ин ҷашни бостониро дар муассисаҳои таълимӣ ва ҷамоатҳои ноҳияи Тоҷикобод бо шукӯҳи тоза таҷлил карданд. Гузориш дар ин бора. Хонандагону омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ноҳияи Тоҷикобод ҷашни Наврӯзи байналмилалиро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. Ин ҷашни аҷдодӣ чун рамзи муҳаббату зебоӣ, сафову покӣ ва саховату некӣ ба шумор рафта, дар Тоҷикистони азиз, ки ватани Наврӯз аст, бо шукӯҳи тоза таҷлил мегардад. Зимни табрикот намояндагони мақомоти иҷроия қайд намуданд, ки мақоми байналмилалӣ гирифтани ин иди ниёгони мо боиси ифтихору сарбаландии ҳар фарди бошарафи диёр мебошад. Эй болу пари озод, Наврӯз муборак бод. Эй субҳи дили обод, Наврӯз муборак бод. Афсонаи рангинро, он ҳастии ширинро бар рӯи шумо бикшод, Наврӯз муборак бод. Дар ин рӯз сокинон бо оростани хони наврӯзӣ ва ташкили базму тараб рақсу бозӣ карда, дар доираи урфу одат ва анъанаҳои миллӣ ин ҷашни қадимаро таҷлил намуданд. Як нукта қобили таваҷҷӯҳ аст, ки имрӯз Наврӯз ба унвони яке аз ҷашнҳои байналмилалӣ шинохта шудааст. Вале як чиз бисёр муҳим аст, ки мо дидем, ки аз тамоми кишварҳои ҳавзаи тамаддуни Наврӯз мардум маҳз барои таҷлили Наврӯз ба Тоҷикистон ташриф овардаанд. Ин далолат барот мекунад, ки аз тарафи давлат нисбат ба ин ҷашни воқеан миллӣ аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. Ин ҷашн Пайвандгари насли имрӯз бо расму оин, меҳру садоқат ва анъанаҳои ниёгон мебошад. Барномаи адабӣ омоданамудаи хонандагон ва бахши фарҳанги ноҳия дар сатҳи баланду хотирмон пешкаши ҳозирин гардонида шуд. Баъди ба истифода додани майдони футбол дар деҳаи Чорбоғи ҷамоати деҳоти Мирзоалӣ Вайсофи ноҳияи Восе бо иштироки дастаҳои деҳоти ноҳия мусобиқаи футбол баргузор гардид. Ин тадбири варзишӣ як ҳафта идома карда, дар ҷамъбаст дастаҳои ғолиб ва дигар ҷоизадорон қадршиносӣ шуданд. Гузориши ҳамкорони мо дар ҳамин хусус таҳия шудааст. Таваҷҷӯҳ кунед. Давоми як ҳафта дар ноҳияи Восе вилояти Хатлон мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ оид ба футбол барои дарёфти ҷоми раиси ноҳия баргузор шуд, ки 16 даста аз тамоми ҷамоату деҳоти ноҳия дар ин тадбири варзишӣ ширкат варзиданд. Дар даври ниҳоии мусобиқа бошад, 4 дастаи беҳтарин роҳ ёфтанд, ки нахуст барои ишғоли мақоми сеюм дастаи деҳоти Ҷавонӣ аз ҷамоати деҳоти Абдӣ Авазов бар дастаи ҳарифи худ аз ноҳияи Ҳамадонӣ дастболо гардида, нишонҳои биринҷии мусобиқаро ба даст оварданд. Даври ниҳоии мусобиқа бошад бо иштироки дастаҳои деҳоти Ғелот аз ҷамоати деҳоти Худоё Раҷабов ва дастаи деҳоти Чорбоғи ҷамоати деҳоти Мирзоалӣ Вайсофи ноҳия баргузор шуд. Ҳар ду даста дар ин мусобиқа то расидан ба даври ниҳоӣ ҳамаи ҳарифонро ба бохт дучор намуда, ниҳоят дар даври финалӣ бо ҳам нерӯсанҷӣ карданд, ки вақти асосии бозии мусовӣ 1-1 ба анҷом расид. Дар ду қисмати вақти иловагӣ низ дастаҳо натавонистанд, ки ғолибро муайян кунанд ва ниҳоят барои муайян намудани дастаи ғолиб дастаҳо ба задани силсила зарбаҳои пеналти пардохтанд. Дар ин қисмати бозӣ дастаи деҳоти Ғелот нисбат бар дастаи деҳоти Чорбоғ маҳорату малакаи баланди варзишӣ нишон дода, тавонистанд, ки пирӯзиро ба даст оваранд. Дар маросими қадршиносии дастаи ғолиб ва ҷоизадорон нахуст дастаи ҷавонӣ аз ҷамоати деҳоти Абдӣ Авазов бо нишони ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пуливу молӣ барои ишғоли мақоми сеюм қадршиносӣ гардид. Дастаи деҳоти Чорбоғ бошад ҳамчун соҳиби майдон бозии ҷолибу ҷозиб нишон дод ва ниҳоят бо касби мақоми дуюм бо нишони ифтихорнома, ҷом ва маблағи пулӣ сарфароз гардонида шуд. Ниҳоят дастаи ғолиб аз деҳоти Ғелот ҳамчун ғолиби мусобиқа бо маблағи пулӣ, нишони ифтихорнома ва ҷоми раиси ноҳия оид ба футбол шарафёб шуд. Зимнан дар ҷанбасти ин тадбири варзишӣ доварони мусобиқа ва шахсони масъул низ аз ҷониби мактаби варзишӣ ва дигар дастандаркорон бо нишони ифтихорномаҳо қадршиносӣ карда шуданд. Таъкид гардид, ки рӯзҳои наздик ба ифтихори рӯзи ҷаҳонии футбол боз дигар мусобиқаҳо аз рӯи ин риштаи варзиш байни деҳоти ноҳияи Восе ташкилу баргузор карда мешавад. Бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии Навид. Ҳамин ҷо барномаамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигари телевизиони Сафина идома дорад. Дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. Хайр.